Ассалому алайкум, духтарони азиз. Ассалому алайкум, духтарони азиз. Шоми ҳамагитон ба хайр бошад. Хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Духтарони азиз, имрӯз мехостам дусе хушхабароя барои шумо расонам ва бо якчанд навигариҳо ба шумоён падилитса кунам. Духтаро, имрӯз оиди ширкати атомӣ гап мезанем. Чӣ гуна ташкил ёфтагӣ дар Россия, соли чанд ташкил ёфтагӣ, ҳозир барои шумо маълумот медиҳам ва ба якчанд саволҳоятон ҷавоб медиҳам. Духтаро, як хушхабари аз ҳама чизе ки мана хурсанд кард дар рӯзҳои бахшиш. Духтаро, инҷа хоҳарам шитаст, эфири мана ваям тамошо дорад. Духтаро, динане парирӯз як зани муваффақ аз дигар ширкат ба ширкати атомӣ таваҷҷӯҳ кард. Ин кас Марьямҷон ном доранд. Дар дигар ширкат хеле пешрафта буданд, муваффақ шудагӣ буданд гӯем ва ба ширкати атомӣ ҳозир ба командаи ман омаданд. Ман беҳад хурсанд ҳастам. Ин хоҳари мо канал доранд. Номи каналашон бо иштиҳо, канали кулинарӣ, канали пухту паз доранд. Каналашон нав кушодагӣ ҳастанд ва бо дастгирии шумоён иншоалло пешравӣ мекунем, ёрдам мекунем, каналашон бо подписчик ҷамъ мекунем. Ҳаматон дар охири видеои имрӯзаи ман закреплено кардагӣ ҳастам. Канали Марьямҷона даромада подписатсия кунед, лайк монед. Ин кас ҳам дар командаи мо бо ман ҳамкорӣ мекунанд. Духтарони азиз, боз як зани муваффақ аз дигар ширкат, апаи муқаддас ба ширкати мо таваҷҷӯҳ карданд. Дар командаи ман апаи муқаддас дар Садовод точкаи савдо доранд. Он кас ҳам ширкати атомиро интихоб карданд, командаи маро интихоб карданд. Имрӯз ман беҳад хурсанд ҳастам ки чунин занони муваффақ ба командаи ман омада номнавис карда истоданд. Барои ҳамин, духтарони азиз, шумо низ ҳоло дар фикр бошед, барои ширкати атомӣ номнавис шудагӣ набошед, марҳамат духтаро, ба командаи ман таваҷҷӯҳ кунед, ҳамроҳи ман ҳамкорӣ мекунед. Барои чӣ мумкин шумо суол медиҳед ки барои чӣ ширкати атомиро ҳама интихоб мекунад, барои чӣ дар дигар ситивои бизнесҳо омада баҳс карда ба атомӣ мебиёянд. Барои он ки ширкати атомӣ, духтаро, ширкати беҳтарин аст, ширкате ки имкониятҳои васеъ дорад. Шумо метавонед дар 6 моҳ як маротиба харидорӣ кунед, духтарову бо анаҳамин бо тариқи сохтани команда пешравӣ карда соҳиби маблағҳои баланд гардед. Навигарии дуюм, духтарони азиз, ман 6-умин маротиба степи худамро маҳкам кардам ва званияи мастериро гирифтам, духтарони азиз, ва ба ҳаматон чунин рӯзҳои нағзро талабгорам, аз худованд талабгорам. Духтаро, дар командаи ман аллакай 4 духтар степ маҳкам карданд. 4 духтар ин степ маҳкам кардан, инам як звания гирифтан, як пешравӣ кардан. Дар ҳамин ширкат степ мегӯянд, наставникро спонсор мегӯянд. Ана михел инҷа камтар ваяша михел чӣ хел гӯям, равиши кораш камтар дигархелтар. Ба ҳамин хотир, духтаро, ҳозир боз як маълумоти дигар медиҳам дар бораи сохтани команда. Духтаро, чӣ гуна мо 6 моҳ ба як маротиба харидорӣ мекунем ва чӣ гуна муваффақ мешавем. Духтаро, ҳозир ман шумова оддӣ карда мефаҳмонам. Масалан, духтаро, ана ҳамин
ман регистратсия шудам. Поёнам ба ман дута линия кушодам. Якташ ба Шаҳноза, дуюм линиява Марьям духтаро. Шаҳноза 2 нафара мебиёрад. 2 нафара мебиёрад. Марьямам 2 нафара мебиёрад. Ин 2 нафари дигар боз 2 нафари дигар мебиёранд. Бо анҳамӣ хел тариқи анҳамӣ сохтани команда шумо пешравӣ мекунед, шумо муваффақ мешавед. айни ҳол дар командаи ман ҳамин рӯз ман 14 нафара регистратсия кардам. Айни ҳол 480 нафар дар командаи ман, қариб 500 нафар. марҳамат духтаро, натарсед, мо кора меомӯзонем. Ягон душворӣ надорад ин кор. Кора ҳамаша меомӯзонем. Ягон кас якбора мастери ширкати атомӣ шудагӣ нест. манам намедонистам, манам маълумоти кофӣ надоштам дар бораи ин ширкат. Мумкин шумо мепурсед ки барои чӣ ман пештар инҷа наомадам. Барои он ки манам маълумоти кофӣ надоштам. Барои ман мегуфтанд ки ин ИП мекушоӣ, зарар дорад. Ман ҳам пасобе мегирам, ба 7 кӯдакам пасобе мегирам. Рости гап манам метарсидам ки аз пасобиам маҳрум нашавам. Инҷа чӣ хеле ки рӯсо мегӯянд неизвестность, номаълум, ман чанд сум маош мегирам, чӣ хел кор мекунам. ба ҳамин хотир барои ман фариза спонсори ман маълумоти кофия додан, маълумоти пуррая додан ва баъд ман ба ҳамин ширкат номнавис шудам. ана михел духтаро, барои пасобиятон ягон зарар надорад. Барои коратон, кори давлат ба кор кунед, ягон зарар надорад. Натарсида, марҳамат, биёед кор кунед. барои кор кардан шаҳрвандони бояд Россия бошанд, Тоҷикистон, Қазоқистон, паспорти тоҷикӣ, пластикӣ кати мешавад регистратсия кардан, паспорти русӣ, вид на жительство ва загранпаспорти тоҷикӣ кати духтарои азиз. ана михел каме маълумот дар бораи кор. акнун саволои шумо ҷавоб медиҳам. Я мусулманка. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳу ва баракоту. Ва алайкум салом хоҳари азиз. Фотима ассалому алайкум навиштанд. Ва алайкум салом. беҳтарин кор атомӣ, биёен кор кунем. Бале, ҳозир агар махфӣ набошад апаҷон, ойликатон то чанд қара мегирен? уже духтаро ман ойлик ба буромадам ва ҳам уже ғайри ойлик дар 2 ҳафта як маротиба премия мегирам. айни ҳол духтаро мехоҳам ки ба пуррагӣ кабинетама нишон диҳам. айни ҳол намехоҳам ҳозир гуфтан. Кабинетама ба пуррагӣ дар рӯзҳои наздик шуморо нишон медиҳам. мебинед. Так. Как я поняла, ИНН для того, чтобы взять большую зарплату, нужно открывать ИП. Девочки, ИП не нужно открывать. Можно до 500 тысяч по самозанятости получать зарплату. ИП это в том случае будете открывать, когда у вас зарплата будет выше 1 миллиона, девочки. Так что не путайте ИП с самозанятостью. Так, салом алейкум, ҳамакаса духтаро. Ва алейкум салом, Сулҳия навиштанд. Марьям, салом алейкум. Созен хубен апаҷон, фарзандакатон соз иншалло. раҳмат Марьям ҷон, ҳама хуб. духтаро, группаҳотон кати поделиться кунед. айни ҳол 97 нафар ҳастанд дар эфир. Поделиться кунед группаҳотон кати. Так, келини ҳамакора. Салом апаҷон, ҳамин атомӣ ба масалан 6 моҳ ба як бор мехарен. мегӯен баъд аз куҷо ойлик мегирен? аз ҳисоби муаррифӣ кардани продуксияи атомӣ, маҳсулоти атомӣ, аз рӯи таваръобороти командатон ойлик мегиред. Так, салом алейкум аз Новокузнецк. Ва алейкум салом. Что бы? Так, духтаро мара ёрдам кунед барои Сулҳия навиштанд. духтаро мара ёрдам кунед барои кор. ёрдам мекунем Сулҳия. мо гурӯҳи корӣ дорем. ҳамаи гурӯҳи корӣ ва маълумот агар аз командаи мо бошед, ҳамаи маълумот ҳаст дар бораи кор. саволои духтароро ҷавоб медиҳем доимо. Так, апаҷон шумо беҳтаринед. раҳмат хоҳари азиз. ана ҳамин хел духтаро. баъдан вақте ки номнавис мешавед духтаро, ҳатман бояд аз шамонатон иҷозат гиред.
ассалому алайкум апаи рудоба, созед хубед ҳама каса? биёедтон кор дар ширкати атомӣ марҳамат. алҳамдулиллоҳ навиштан. абзор садовот духтаро лайка фаромӯш накунед. Касе ки намедонад боло ба се нуқтача зер кунед, лайк мебурад. Бале духтаро. духтарои азиз, барои чӣ гуфтам ки қатъи шавҳаротону хуштомонатон маслиҳат кунед. 3-4 нафар духтаро мова номнавӣ шудан, ҳамин командаи мова омадан, кора омӯхтанд, 3-4 рӯз дар группа буданд. Баъдан аз группа баромадан гуфтанд ки шавҳарошон иҷозат надоданд. Барои ҳамин аз шавҳаратон иҷозат гиред. Спонсорро шумова ёд метиҳанд, кора мефаҳмонанд, 3 рӯз 4 рӯз қатъи шумо кор мекунанд, вақташонро мегузаронанд. Аз ҳама чизи қимат барои инсон ин вақт аст духтаро. вақта мегузаронанд, шумо 3 рӯз пас мегӯед ки иҷозат надоданд. ҳатман аз шавҳаратон иҷозат гиред. баъд баъзеҳошо мебиёнд бе иҷозати шавҳар кор мекунанд. шумо тасаввур кунед ки агар соҳиби маош шавед, шумо чӣ мегӯед ҳамон вақт шавҳаратон ба? аз пушти ҳамин ман медонам ки аз пушти якчанд ширкатҳо духтаро хонавайрон шудагӣ ҳастанд. ба ҷои аз шавҳару хуштоман маҳсулота мегиранд, харидорӣ мекунанд, баъд шарманда мешаванд. ба ҳамин хотир беҳтараш ки якбора иҷозат гиред. ассалому алайкум апа, созен хубен? духтаро тинҷен, биёед қатъи мо кор кунен. ман Шаҳодат, апаи Рудобаҷон. ва алайкум салом Шаҳодатҷон. беҳтарин кор биёед, рост мегӯянд. Фархунда Қодирова. салом апаҷон, аштиҳо ба пеш. ва алайкум салом Фархунда. так духтарое ки нав пайваст шуданд, хушомадед ба эфири имрӯзаи мо. духтаро савол бошад, оиди кор марҳамат нависед. так Сатторов Муҳаммад, шумо дар куҷо зиндагӣ мекунед? ман дар вилояти Оренбург зиндагӣ мекунам. так салом аз шаҳри Ваҳдат. ва алайкум салом Аҳмадҷон. ассалому алайкум. ва алайкум салом Золушкача. салом ба ҳама. так ф навиштанд. ассалому алайкум успела ура. бале успед кардед. апа ҳамин кор ростай? Расул Хаитов савол доданд. бале рост, ина ман омадам кор карсудам ку. шумо дар куҷо кор мекунед? ман дар ширкати атомӣ кор мекунам. келинатон таваллудаш чанд ай апаҷон? таваллуди келинам 2002. Шаҳзода Шералиева. Присоединяйтесь в нашу команду. Команда Атомист Рудобаҷон. так ассалому алайкум Латофат Зайнидинова навиштанд. Рудобахон. ва алайкум салом. апа продуктои хонатона. так духтаро ҳамин оиди продукта. успокойтесь девочки. продуктаи хонама ман худам мехарам. оиди продукта ман шумова аллакай гуфтагӣ будам. эфири 3 рӯз пештарама тамошо кунед, ҳамаша фаҳмондаӣ будам оиди продукта. агар ҳамин ширинӣ овардан продукта бошад, агар ман намедонам акнун тамоми рӯи дунё ҳамин ширинӣ кати питатсия мекунад, гуфти русоки. так хемохем барои аллергия ягон фоида мерасонад? бале духтаро, хемохем барои аллергия беҳад фоидаи калон дорад. ана ҳамин рӯз ман барои хоҳарам хемохем кати витамин С заказ кардам, аллергия дорад. хемохем аз хун, аз организм тамоми ҳамин барои астма, аллергенои ҳамаи ҳамин чизое ки мисол организми шумо аллергия метиҳад, ин аллергия аз чӣ гӯям норасогӣ ягон ҳамин организм ба. барои ҳамин хемохем ҳамин чиза бартараф мекунад. хоҳари ман астма дорад, хемохем заказ кардем. дар рӯзҳои наздик барои шумо маълумот медиҳам. так ойша продуктаҳота ман мегирам аз ису пас. ойша навиштанд. майли ойша, мана гуфта истодаед, майлаш. мо ҳамиқа вақт, ҳамиқа солбоз Россия зиндагӣ мекунем. продуктаи ягон кас ба нигарон нестем. худова шукр. 23 сол боз Россиява. хемохем чанд? хемохем 8000 рубл духтаро.
8000 рубл 60000 балл дорад. Агар 3 моҳаша гиред курси 3 моҳаша 240000 балл дорад, нархаш 30000 мешавад. агар 1 моҳаша гиред 8000 рубл духтарои азиз. Так, тач кристалл короче дароед мефаҳмен як коргари знаменитӣ мешен, ойлик мегирен, мода шоколад мехарен. Духтаро ҳамин атоми дароед, коргарои муваффақ мешавед, баъд шоколад харидорӣ мекунед, ҳама ҷо эълон мекунед ки ман продукта харидам. маҳкам шуда буд ко пердобаҷон ҷавоб натед, занакои лаби об гап кардан мегиранд. Так, ассалому алайкум Рудобабуча, шумо дурустми саломатитон нағз ме. Ва алайкум салом хоҳари азиз, нағз раҳмат. Спирулина мумкин дар занҳои ширдеҳ? Мумкин. шумо ҳар рӯз продукта мебиёрад. Так, духтарои азиз, хемохем ғайри ҳамин аллергия боз аз сахарни диабет, аз касали қанд лечения карда мешавад бо ҳамин хемохем. аз бефарзандӣ духтаро гирифтан, результат дод, фоида дод, фарзанддор шудан. Як оила 11 сол боз фарзанд надошт, оилаи дигари 6 сол боз фарзанд надошт, ана соҳиби фарзанд гардидан. ҳар душонам писар таваллуд карданд. ҳамаи касалӣ аз хун мешавад духтаро. вақте ки хун тоза мешавад, гардиши хун хуб мешавад, яъне циркулятсияи хун хуб мешавад, ана он вақт ҳамаи бемориҳо бартараф мешавад. бо чунин зан ва модар ифтихор мекунем. саломат бошед хоҳари азиз. Билол навиштанд. Ман аҳамият намедиҳам духтаро. ҳама шоҳид аст ки чӣ хел аст. шумо ҳам аҳамият надиҳед, ҳар хел гапова бовар накунед, гӯш накунед. худо худаш, бале, Расул Ҳаитов навиштанд ки худо худаш ҳаст, боз як чӣ сабаб мешавад. Албатта як чӣ сабаб мешавад. ин ҳамаш аз дасти худованд. Фарзанда ин неъмати худованддодагӣ. салом апаҷони Рудоба, ман шумо аз рӯзи аввале ки подабона так тамошо кард афсӯс хӯрдам ки вай барномаро ёрдам кардед. Себика 10 навиштанд. Бале, ман ҳам акнун ҳамин фикр ба омадам. апаҷони Рудобаҷон яктаен. Мариям навиштанд. Саломат бошед Мариямҷон. духтарои азиз, онҳое ки нав пайваст шуданд ба эфири мо, Мариямҷон хоҳараки ман ба командаи ман номнавис шуданд. ин кас аз дигар ширкат дар ҳайси старши директорӣ буданд. ҳоло ба ширкати мо омаданд, ба ширкати атомӣ омаданд, ба командаи ман духтарои азиз. иншоалло дар рӯзҳои наздик командашона сохта истодаем. дар рӯзҳои наздик ин касам степашона маҳкам мекунанд, муваффақ мешаванд. марҳамат духтаро, ба командаи Мариямҷон духтарои азиз, каналашона доранд, худашон барои шумо кӯмак мекунанд, дастгирӣ мекунанд, манам ёрдам мекунам. марҳамат биёед номнавис шавед. Сабрина Якубова, апа дигар ин тема маҳкам. албатта. Марияна, салом, як бори дигар болода навистам, ҷавоб надодем. хемохем ҳомилада мумкин аст? Мумкин хоҳарҷон. Марияна навиштанд мумкин, барои ҳомиладорам мумкин. боз так апа айман хафа нашаве, худаш гуфта ками хел нашуди. Не, ман Аҳмадҷон навиштагӣ хафа нестам духтаро, ман чӯ хафа шавам. салом апаи Рудоба, шумо мана ҷавоб надодед. шиноси мо 10 сол шуд фарзанд надоранд. Шаҳодат Шарипова навиштанд. фарзанд надошта бошанд, ҳамин хемохема проба кунанд, мумкин ёрдам мекунад. апаи Мариям, дар кадом линиятон? дар линияи дасти ростам. так, Самира Саидуллозода, не мумкин нест ҳомиладор ба навиштанд. занаки ширтеда мумкин нест. хайр мумкин набудагист, намедонам. так, спирулина барои ҳомиладор ва ширтеҳо мумкин нест. апа инструкцияша хонед. Саида навиштанд. майлаш мехонем. салом модари азизу меҳрубон, мо бо чунин модар фахр мекунем. аҳсан чашм нарасад.
саломат бошед. Фирдавс Абдуллоев. Марҳабои Садамҷон навиштанд. Салом алейкум апаҷони Рудобаҷон. Ва алейкум салом марҳабоҷон. Чӣ хел шумо хоҳари гиромӣ, саломатиётон хуб? Так, Мария навиштанд рӯз мумкин нест. Мумкин набошад ҳаминҷа нависед духтаро инструксияшо. Хай шумо бо бисёр хондагӣ ҳастед. Ман основной оиди ҳамин команда сохтану оиди регистратсияи ҳамин рости гап маҳсулотош кати ҳоли ман ба пуррагӣ шиносоӣ кардагӣ нестам духтаро. Вақте ки ман худам хемохема заказ мекунам, ана он вақт аз наздик ана рӯзи имрӯз заказ кардагӣ бошем 3-4 рӯз пас мебиёд, рӯзои панҷшанбе омаданаш дар кор. Баъд ана он вақт ман полностью мехонам, маълумот медиҳам барои шумо. Так, Малика Ширинзода. Атомные девушки вперед. Раҳмат духтаро барои ҷавобатон. Марҳабои Садамҷон. Сахт дӯстон медорам ва ҳурматтон мекунам. Саломат бошед хоҳари азиз. Духтаро ҳамин дар ширкати мо айни ҳол аз дигар ширкат омадагӣ директорҳо духтаро аҳамиятет. Ман лидеру витсе-директора гап намезанам. Айни ҳол 12 директор омадагӣ командаи ман ба духтаро аз дигар ширкат 12 директор. Лариса Мамадалибекова. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, вы кто по образованию? Вы очень грамотно и правильно рассуждаете о жизни. У меня медицинское образование, среднее специальное и высшее незаконченное. Психолог-педагог. Так, спирулин зарар надоранд, барои занаки ширтӣ фоида дорад. Инструкция 18 хел навистагӣ ман хурдестам, кӯдакумда зарар накардаест. Замира Садуллозода навиштанд. Хай ҳами хел духтаро баъзеошон хел мегӯянд. Ман мегӯям ку рости гап то он вақте ки ман худам инструкцияша дастам ба гирифта ҳами хемохема нахонам, ман боварӣ ҳосил намекунам. Барои ҳамин ман худам мехонам, баъд маълумот метиҳам. 3 рӯз пас закази ман мебиёд. Апаи Рудоба хоҳаротон расиданд. Салом аз шаҳри Ноябрьск. Шаҳодат Шарипова. Бале, расиданд. Шумоям аз северед ба фикрам аст. Ноябрьск ин Ханты-Мансийск. Ҳа, омада расиданд. 2 рӯз шуд омада расиданд. Худова шукр. Ҷияном ҳамашон омада расиданд. Ҳозир ҳама каса оилавӣ шидем. Пагоҳ соҷидаям мебиёд. Соҷидаям хонданаш тамом шуд. Ана имрӯз экзаменоша супорид ва пагоҳ мебиёд. Ба ҷувон навиштанд. Ба пеш беҳтарин модарин. Саломат бошед. Файзигул Насруддинова навиштанд. Салом апаи Рудобаҷони ширин сухан. Ва алейкум салом апаи Файзигул. Нигина Баҳоваддинова. Салом аз Сургут. Ва алейкум салом Нигинахон. Так, Марьяна. Марҳабои Садамҷон. Шумо фаберлик дана будин. Ин мода история мебуромад. Номи шумо барин. Мама навиштанд. Рудоба салом. Дер мондам дар эфир. Ва алейкум салом. Дер намондед. Ҳозир нав сар кардем. 20 дақиқа шуд. Муҳаммад навиштанд. Салом апаҷони хушрум. Ва алейкум салом. Ассалому алейкум Рудобаҷон. Бахтиёр Музаффаров навиштанд. Ва алейкум салом. Духтаро дар бораи кор камтар фаҳмондам. Вақте ки шумо паспорти тоҷики кати регистратсия мешавед, пластики кати, заграни тоҷики кати, вид на жительство кати ва паспорти руси кати метавонед регистратсия шавед. Боз як чизи дига. Ҳамин ширкати Атомӣ якум кушодашавиш аз куҷо буд? Ширкати Атомӣ занҳои мо якумин зане ки регистратсия шудагӣ ҳастанд, занҳои тоҷик. Шоира Киборова, хато накунам, Киборова ё Кибриёева, Киборова ба фикрам шоира, спонсори калони мо. Ҳамин кас баъд таҷмама, медонед таҷмамаи Хосият Ёрова баъд регистратсия шудагӣ ҳастанд. Ана ҳамин занҳо аз Турсия через Турсия будагӣ, ҳамин Атомӣ ҳамунҷава регистратсия шудагӣ ҳастанд. Баъдан 5 сол аст ки дар Россия ҳамин чиз, ҳамин ширкати Атомӣ кушода шудагӣ уже Россиява ҳама регистратсия шуд. Акнун дар рӯзҳои наздик Осиёи Миёна ва Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон ба кушода шудагӣ ва дар рӯзҳои наздик дар Тоҷикистон ҳам кушода мешавад. Духтаро, то он даме ки кушода шудагӣ нест, шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд командаи худашона созанд, як бор кабинеташона фаъол кунанд. Ҳамин кати командашона сохта мегиранд, уже кушода шавад, бизнеси тайёр доранд. Духтаро,
салом аз Москва. Ман шуморо бениҳоят дӯст медорам. Шумо модари беҳтаринед, Рудобаҷон. Ва алайкум салом, раҳмат. Так, Рудобаҷон, агар регистратсия шавем, бороро чӣ хел мегирем? Бахтиёр Музаффаров навиштанд. Шумо гуфтаниед ки аз Тоҷикистон регистратсия шавед. Доставка дорем Тоҷикистон ба. Метавонед заказ кунед, мо равон мекунем. Агар Россиява бошед, ҳамаи шаҳрҳо доставка ҳаст. Салом, так, Мария, салом аз Новосибирск. Ман ҳамеша эфиратон ба мебинам, мухлиси шумоям. Саломат бошед, ташаккури зиёд. салом, шумо аз Ашт немӣ? Лаҳҷатон бениҳоят монанд аштиҳо ба. Ва алайкум салом. Бале, ман аз Ашт. ана михел, духтарои азиз, имрӯз ман беҳад серкор шудам, чун ҳар вақта блинчик омода кардам, духтаро, барои фарзандо дамлама пухтам. Фарзандо берун баромадагӣ ҳозир мебиёд, ужин мекунад ҳамаш. Имрӯзо беҳад ҳаво хунук шаҳри мо ва духтаро, ман печкамоя гирон кардагӣ ҳастам. Беҳад хунук, Москваям хунука ба фикрам. Так, Бахтиёр Музаффаров навишта, не, ман Москвада зиндагӣ мекунам. Хайр, Москва бошед, 3 рӯз пас уже заказотуно мегиред, ин проблема не. Так, лайка монен мардум, Муҳаммад навиштан. Лайка монед, духтарои азиз. Боз як савол буд оиди регистратсияи Тоҷикистон. Духтаро, вақте ки аз Тоҷикистон регистратсия мешавед, ҳамин масъалаи доставкаро бисёр мепурсанд. Доставка 20 рӯз ба рафта мерасад, духтаро. Аз Россия равон мекунем, то 20 рӯза мерасад Тоҷикистон ба. Баъд Тоҷикистон ба назди бозори Меҳргом ба рафта мегиред боротона. ҳама ҷои Россия хунук шуд, навиштан Марьяна. Беҳад хунук шуд, чӣ хеле ки климат вайрон шудагӣ, духтаро. Аҳмадҷон, салом апаҷон, созен мо ай Краснодар шуморо тамошо мекунем, мода гарм. Краснодар охир юги Россия, Краснодар, духтаро, бояд гарм шавад. Краснодар, Сочи, инҷа ҳама вақт бояд гарм бошад. Так, мама Рудоба, спирулин чанд сумай? Апаҷон, мо дар Москва. Спирулин 1800 рубл, духтаро. Хемохем 8000 рубл. Витамин С барои кӯдако 1800 рубл. Каталоги Атомия аз куҷо бинем? Ина ман дорам, каталоги Атомия. Шумо агар ягон маҳсулот заказ кунед, метавонед ваи ман банависед, ватсапи ман ба, духтаро. Ман равон мекунам, электронный каталога мебинед. Ҳамаи чизаш ҳаст. Лекин каталоги ман каталоги кӯҳна, духтаро. Ана хемохем ҳаст. Так, ферментированный концентрат нони, як растанӣ нони ҳастку, инам беҳад фоидаовар барои организм. Женшень, красный женшени сурх, инам фоидаовар аст, духтаро. Так, Тульская область беҳад гарм, апаҷон. Беҳтарин, гарм бошад нағз. Тобистон ба бояд офтоб бисёр бошад. Барои кӯдакоям фоида мебиёрад офтоб, нури офтоб фоидаовар барои кӯдако. Так, Али навиштан, хемохем чанд сум? Хемохем 8000 рубл. Ина нархаш ҳаст. Ана, духтаро, хемохем 8000 рубл аст. Хемохем, ана, духтаро, 8000, 60000 пиви дорад, 30000 рублешам ҳаст, 240000 пиви дорад. Ана Михаил Нигина Баҳовадинова навиштанд ки саломи оташин, аҳли оилатон нағз, мы вас ждем как сериал, поверьте. Нигина Баҳовадинова, скоро я приеду в Сургут. С подписчиками увидимся, наверное, там. Ну, скоро это осенью, конечно. Так, спирулин фарбеҳ намекунад, доставкаш бепулай, апаҷон. Бале, агар кадом шаҳр ба шумо асмоа? Кадом шаҳр ба? Агар шаҳрҳои калон ба бошед, доставкаш бепул, албатта.
Так, мама навиштан Рудоба, ман як бор дар Фаберлик регистратсия шудагӣ, бо метавонам дар Атоми кор кунам. Албатта духтаро, шумо метавонед ҳам дар ин ширкат номнавис шавед, ҳам дар ширкати дигарӣ номнавис шавед. Ин ягон шумова зарар надорад. Шумо как потребитель метавонед дар дигар ширкат маҳсулот харидорӣ кунед, дар ширкати Атомӣ бизнеси худатонро сохта кор кунед духтаро. Бизнеси Атомӣ хубиш дар чист духтарои азиз? Шумо як бор кабинетатонро фаъол кардед, шумо метавонед 300 000 балла якбора 300 000 балл кунед. Тамом. Ин балло як умра намесӯзад духтаро. Баъд шумо маоши нормального мебуроед. 300 000 балла кардед, дар 6 моҳ як маротиба ё якта зубной паста ё ки якта ина ҳозира миҷава ана допустим як дона порошок харидорӣ кардед 500 рубл ба дар 6 моҳ як бор шуд, тамом. Дигар ягон чи харидорӣ намекунед, уже командатонро месозед. Атоми як пачка 60 дона дорад хемохем. Так, салом аз Новгород. Ва алейкум салом. Так. Ана Михаил духтаро, биёед номнавис шавед, кор кунед, марҳамат, кори беҳтарин аст духтаро. Ҳама дуҷо кор мекунанд. Мунира Раҷабова навиштам, баъд чӣ ба шуморо удалит кардан аз Фаберлик. Духтаро, дар бораи ин ман ҷавоб додагӣ. Ба аз Фаберлик барои чӣ удалит кардан, менеҷери Фаберлик ман ба навишт ки ё ки Атомия интихоб кун ё Фаберлика. Албатта ман Атомия интихоб кардам, барои он ки ширкати беҳтарин аст Атомӣ, ба ҳамин хотир ман Атомия интихоб кардам. Ана ҳамин ҷавоб барои шумо Мунира. Так, шумо метавонед чун потребитель харидорӣ кунед маҳсулоташа ва ширкати ягон собственности ягон касба нест. Мы вас ждем, добро пожаловать. Спасибо, Нигина. Ана Михаил духтаро, метавонед марҳамат харидорӣ кардан гиред. Так, дар ширкати Атомӣ ин хел условияҳо нест ки штоб як ширкат ба кор кунед. Ин хел условия надорад ширкати Атомӣ. Так, Абду навиштан, хемохем касалиҳои пӯст, витилиго, касали қанд, давления, яъне фишорбаландӣ ва чанд касали дигар фоида дорад. Бале, аз давления, аз касалиҳои пӯст фоида дорад. Албатта хемохема харидорӣ кунед духтаро. Ҷавоб мондай. Фозил навистагӣ, ягон саволтон беҷавоб мондай. Так, ман да маҳсулотои Фаберлик маъқул нашуд. Апа Мунира навиштан, маъқул набошад, аз Атомӣ харидорӣ кунед. Выбор калон, беҳад калон, выбор беҳад, имкониятҳо васеъ, имкониятҳо бисёр, ширкатҳо бисёранд духтаро. Интихоб кунед ширкати инҷава проба кунед, дигар ҷова бинед, куҷое ки кор кардан тавонед, ҳамунҷа кор кардан мегиред. Муҳаммад навиштан, апаҷон, ягон дору ҳаст барои фарбеҳ шудан? Бале ҳаст, спирулина. Барои хароб шудан спирулина, барои фарбеҳ шудан спирулина. Так, ассалому алейкум мис навиштан. Ва алейкум салом. Так, бале ҳаст спирулина. Абду 90 навиштан. Саша Семён, покажи себя, красавица. Так, Саша, здесь одни женщины. Вы можете покинуть эфир. Так, барои 300 балл шуданаш чанд пул ба харид мекунад одам? Ина бинед акнун духтаро, барои 300 000 балл шудан духтаро, шумо метавонед ҳамин 300 000 балла маҳсулот харидорӣ кунед. Метавонед балла харидорӣ кунед. Акун ин чизоя вақте ки ин ҳар кас кати индивидуально ин чиза гап мезанем. Ина шумо агар номнавис шудед, баъд инои ман мефаҳмонам шумова. Ҳозир фаҳмондан кати намефаҳмед, душвортар фаҳмондан. Вақте ки номнавис шавед, баъд мефаҳмонам. Асос Атомӣ маоши хуб дорад. Бале, маоши хуб дорад духтаро ва расходи кам дорад. Расход надорад. Амин. Так, солнышко, хочу увидеть. Так, Сашу. Сейчас я Сашу заблокирую, наверное. Что-то уже... Так. Ассалому алейкум.
ҳамактон ба ширкати Атомӣ даъват мекунам. Иншаалло пушаймон намешавед. Осон тарзи коркунӣ. Так, салом апаҷон, шумо чанд пул маош мегирен? Духтарои азиз, ман 6 рӯз пас зарплатава баромадам. 6 рӯз, уже 6 рӯз ба ман зарплатава баромадам. Нав регистратсия шудам. Баъди 6 рӯз аллакай ман маош ба баромадам. Духтарои азиз, шумо маош гирифтедми? Ҳамина гап занед. Албатта маош гирифтам. Албатта маош гирифтам, духтаро. Ина заблокировать кардам. Саша Семёна. Так, Фаберли гуфта гӯши ҳамаи хӯрдан як шампун доштааст. Номаш Мароска. Номаш аз мусор будааст. Ҳамаи фиреб карда гаштен. Так. Хайр, Гесу Саидова навиштан. Намедонам. Хайр, ҳамаи ҷо ҳар хел чизои хубам дорад, чизои бесифатам дорад. Акнун ин интихоби худатон. Кадом ширката маҳсулоташа интихоб кунед, ҳамон ширкат меравед, кор мекунед, маҳсулота харидорӣ мекунед. Так. Мариам навиштанд. Духтаро, марҳамат, Атомида кор кунед, пушаймон намешед. Кори осон, иншаалло. Бале, духтаро. Азизов Муҳаммад навиштанд. Салом апаҷон, овозатона гӯш кунам, ором мешам. Раҳмат апаҷон ба шумо. Саломат бошед, хоҳари азиз. Так, духтарои азиз, саволотона нависед, ҷавоб метиҳам. Аллакай 36 дақиқа шудааст, духтаро. Ман бояд эфира маҳкам кунам, ба охир расонам. Так, апаҷон насибтон кунад, маоштон рӯзои нағз ба истифода баред. Шарифгул Одинаева навиштанд. Раҳмат, раҳмат. Агар шумо ранги дигарро худатона нишон диҳед, ман боварӣ дорам, ки кнопкаи ютуба мегиред. Хайр, мебинем, вақт нишон метиҳад, духтаро. Мумкин худама нишон метиҳам. Хайр, мебинем. Так. Ана Михел, духтарои азиз, оиди кор дар ширкати Атомӣ. Онҳое ки номнавис шудагӣ нестанд, духтаро, марҳамат, номнавис шавед. Ба командаи ман якҷоя кор мекунем, фаъолият мекунем ва беҳад кори осон аст, расходи зиёд надорад, балҳои шахситон намесӯзад, балҳотон ҷамъ мешавад, духтаро. Так, Васко навиштанд. Чанд пул гирифтед, чува ба пуррагӣ намегӯед? Духтаро, вақте ки ҳозир ҳамин чиза мегӯям, ки вақте ки званияи мастерия мегиред, дар як моҳ 2 маротиба премия мегиред, маошатона мегиред. Ана ҳамин хел беҳад доходои хуб дорад. Так, ман чӣ кор кунам? Неким худам ба заказ мекунам. Саидова 97 навиштанд. Марҳамат, биёед ширкати мо номнавис шавед. Торти медовик чӣ хел омад маззааш. Беҳад болаззат. Ана ҳамин рӯз охиронаша хӯрдем торти медовика. Пагоҳ Соҷида мебиёд, торти черепаха мепазад, духтаро. Эфир мекунам пагоҳ. Самия Хоҷаева навишта. Ман шуморо дидагӣ, апаҷон. Саломат бошед, Самия. Мумкин дидагӣ ҳастед, бале. Духтаро, пагоҳ Соҷида мебиёд. Пагоҳ ё пагоҳи дигар торти черепаха мепазем ва ман эфир мекунам. Ҳаматон эфир ба дароед. Так. Дилия Каримова навиштанд. Салом, апа. Ва алейкум салом. Озодбек Валиев. Салом, апаҷон. Ва алейкум салом. Так. Многодетная мама. Апаҷони рудобашон бахайр. Саломи гарму самимӣ аз Липецк. Ва алейкум салом, хоҳари азиз. Саломат бошед. Мухтасар ба фикрам. Так, Ҳасан Ҳусейнов. Салом, Созен апа. Ва алейкум салом. Торти черепахаро интизор мешавем. Ҳатман, духтаро, ҳатман эфир мекунам барои шумо. Эфиртон соати чанд ба мешавад? Кани духтаро нависед кадом вақт ба эфир кунам, ки барои шумо ҳам қулай бошад, даромадан тавонед. Нависед, духтаро, соати чанд ба эфир кунам. Торти черепаха крем сметанный рассо болаззат мешавад.
Манижа Азизхонова навиштанд. Беҳад болаззат мешавад. Келинам болаззат тайёр мекунад. Любой торта, ҳам черепаха, ҳам медовика хушрӯ тайёр мекунад. Пирогҳои бамазза тайёр мекунад. Так, Озодбек Валиев навиштанд. Соати 18:00 Москва ё ки кадом вақт банависед духтаро, барои он ки мо Москва кати 2 соат фарқ дорем. Тоҷикистон кати як хел соати мо. Ассалому алайкум Рудобаҷон, чӣ хел шумо фарзанду ҳамашон навз? Петров Валерий навиштанд. Ва алайкум салом. Нодира салом, атоми кор кардан осон мефаҳмонден. Нодирахон салом алайкум. Бале, беҳад осон. Нависед дар ватсапи ман маълумота равон мекунам, шиносоӣ кунед. Агар писандатон биёяд, номнавис мекунем. Дар Фаберлик чӣ звания доштед? Старший директор закреплённый. Так, Самия Ходжаева, я просто восхищаюсь вашей Келинкой. Спасибо, Самия. Она красавица, умница у меня. Шарифгул Одинаева, мо кор мекунем то соати 20:00. Так, Озодбек Валиев, Сургут ман зан ҳастам. Сургут ман зан. Ман фаҳмидам номои фарзандотон, шавҳаротон, кати аккаунтатон, шумо ҳаматон зан ҳастед, ман медонам духтаро. Так, соати 18:00 Москва. Хулоса ҳамин соатҳои 7-8 ба эфир мекунам паго. Апаҷони ман, шумо беҳтаринен ва мехоҳам ки бо шумо кор кунам. Майя навиштам. Майяҷон, марҳамат, нависед хоҳарҷон. Ҳамкорӣ мекунем. Нависед. Группаи беҳтарин дорем. Беҳад духтарои хуб кор мекунанд, ҳамроҳи ман ҳамкорӣ мекунанд. Командаи беҳтарин дорам. Марҳамат духтарои азиз, нависед. Так, Фре Палестин навиштанд. Буча тоятон Тоҷикистон ба будми ё ҳаминҷа? Ҳаминҷа ва шудагӣ той. Шаҳри Орск ба той кардагӣ. Мария, ҳамин соати 11 хубай. Ҳама корҳои хонаро тамом мекунем, баъд ба эфир мешинем. Майлаш. Так, Сафия навиштанд. Соати 18:00 Москва. Хайр, духтарои азиз, ана ҳаминҷа эфир ба аллакай 4-5 нафар навиштанд ки кор карданӣ ҳастанд. Номерои ватсапи ман ҳаст. Охири эфир ба закреплено мекунам дар якум комментария. Марҳамат, нависед. ҳамкорӣ мекунем, корро мефаҳмонем ки кор ягон душворӣ надорад, беҳад осон аст, расходи зиёд надорад. Биёед. Так, апаҷон нагуфтед ки одамои Душанбе беиннн кор карда мешавад. Духтаро, одамои Душанбе беиннн кор мекунанд. Вақти зарплата гирифтан ба роҳҳош ҳаст. Шумо метавонед тариқи патент зарплататона гиред. Патент кушоед, зарплататона гиред, духтаро. Так, чёрный пиар тоже пиар. Во сколько? Вы о чем? Я не знаю. Не понимаю, о чем вы. О каком пиаре вы сейчас говорите, я вообще не понимаю. Так. Лавозимоти ҳаррӯзаи рӯзгор. Салом, атоми мисли Фаберлик нест. Охир кадоме курта тило наставника падарка кунад, пеш меравад. Гапи мара мефаҳмад одаме ки дар Фаберлик кор кунад. Духтаро, медонед ширкати атоми хубиш ҳамин ки розыгришҳо ин хел пулои калон кати надорад. Розыгриш 350 рубли ягон вақт розыгриш мемонем, дар як ҳафта як маротиба, дар 2 ҳафта як маротиба. Ин хел расходи розыгришҳои 5000 6000 нест, духтаро. Ман фикр мекунам ки вақте ки ягон ҷо кор омадӣ, ту ҳоли ягон расход накарда бояд розыгришу ин хел чизо намонӣ. Ҳамин хел не, духтаро. Фикри шахсии ман ҳамин ки ягон сум кор накарда розыгриш мондан дар кор нест, духтаро. Модоме ки соҳиби маош гардидед, марҳамат, розыгриш мемонед, дигар чиз мемонед, кардан гиред. Так, World Football навиштанд ки апаҷон, манам мехоҳам бо шумо кор кунам. Нависед, хоҳарҷон, барои кор нависед, ҳамкорӣ мекунем. Ризванчик пришел? Гуляли? Ҷиянам аз берун даромад. Так, Рудобабуча. Духтаро, ин саволҳо ман аллакай ҷавоб додагӣ ҳастам. Агар официально кор кунӣ дар Россия, баъд дар атоми кор кунӣ, залалаш мада намерасад. Не, духтаро, зарар надорад.
духтаро биёед ҳамкорӣ, мо дар командаи Рудобаҷон кор кунем, пушаймон намешавед. Абзор Садовод Теҷе навиштанд. духтарои азиз, фарзандои ман аз берун даромаданд. Фотима ужин ташкил кун ваёва. Фарзандо даромаданд, духтаро. Дети, все руки с мылом помойте, с улицы зашли. Все помойте руки. Кор осон, лекин доставка душвор. Махфӣ Камарова навиштанд. Барои чӣ душвор? Доставкаи Тоҷикистон камтар душвор, айни ҳол. ҳоли инам бартараф мешавад. Лекин дохили Россия ва доставка беҳад осон аст, духтаро. Самия Хоҷаева навиштанд. Ман ҳам бисёр мехоҳам бо шумо кор кунам, лекин апаҷон, ман шинос надорам барои одам овардан. Духтаро, ҳамин гапа нагӯед. Вақте ки шумо номнавис мешавед, ман яку якбора шумоя дута одамада биёр намегӯм ҳеҷ вақт. Одам, касоне ки одам надоранд, ман метиҳам одам ёрдам мекунам. Анамин эфирои ман результат барои чӣ метиҳад? Барои одам омадан. барои ҳамин, духтарои азиз, ягон фикри ин хел одама накунед. Так, атоми анаминаш беҳтарин аст. Замира Садуллозода навиштанд. Шумо забони русӣ хондагими? Апа Мария навиштанд. бале, забони русӣ хондагӣ. Мактаби миёна забони тоҷикӣ кати хатм кардагию, лекин хайр забони русӣ хондагӣ. Салому алейкум. Ки спонсор ёрдамтон метиҳад? Спонсори ман Хосият, Фариза, Моҳира, ҳамино ҳамашон дастгирӣ мекунанд. Духтаро ном написал. Не, ҳаминҷо штангира. Ман биёрам ҷоҳам шишина. ҳозир духтаро ман истола ҷамъ кунам. бачаҳои ман хӯроки шом истеъмол мекунанд. Ребятки, идёмте. Так, ҳамин шуморо чӣ ба зиндагии дигаро? Раҳмат апаҷон, иншалло ба ватсапатон менависам. Нависед, духтаро, нависед. Кора мефаҳмонам ба пуррагӣ. бале, духтаро, ҳамин Марьям навиштанд ки оиди кор пурсед. Бале, духтаро, оиди кор пурсед ҳаматон. Бале, куша пришла? Все руки с мылом мойте, садитесь ужинать. Мақсад шояд вақте ки Тоҷикистон ба кушода шавад, доставка ба ҳамаи ноҳияҳои ҷумҳурӣ осон шавад. Кушода мешавад, духтаро, ба наздикӣ кушода мешавад. Так. Ҳасанҷон, поправь вот этот стол красиво. Вот чехол поправь на стульчике. Садитесь. духтарои азиз, дар ҳамин ҷо эфирамона ба охир расонем. ба фикрам ки ҳамаи саволотон ба ҷавоб додам. охи ягон Шаҳноза Раҳматуллоева навиштанд. Салом апаҷон, салом ба Соҷида. Раҳмат Шаҳнозаҷон. Мария, дуто одам ба манам ёфта диҳед, кор мекунам. Марҳамат, нависед хоҳарҷон. Албатта ёфта медиҳам, барои чӣ не? духтарои азиз, дар ҳамин ҷо эфирамона ба охир расонем. Ба ҳаматон ҷаҳони сипос, ки ба эфири мо даромадед, дастгирӣ кардед, комментария навиштед. Саломат бошед, сарбаланд бошед. То пагоҳа, духтаро, пагоҳ боз эфир мекунем. иққа кӯдакотон бо одоб. Акнун хайр. Телефонно уберите, мальчики. духтаро уже ужин кардаги буданд, писарбачаҳо ҳозир нав даромаданд. Телефонно убираем, кушать садимся. Так, майли апаҷон, шоми шумо ҳам ва кӯдакои шумо ва меҳмонотон ба хайр бошад. Беҳтарин зан ҳастед. Саломат бошед, духтарои азиз. хайр, духтаро, то эфирҳои оянда пагоҳ боз эфир мекунем.